салому алейкум бародаро, хушомадтон ба канали ман. Марҳамат, лайк бизанед, подписатсия фаромӯш накунед. Бародаро, як боғи бениҳоят зӯр барои фурӯш опши 6 қатор бародаро, ҳар қаторашам 30таи бехай, суртдош, бобоӣ, мачалка, бинигорӣ, хурмоӣ, ваққосӣ бародаро. бениҳоят зӯр. Нархаш 20 000 сомон савдо мешавад. Бо ин бор яксола бародаро 20 000 сомон камтун савдо мешавад. Албатта бебинтон омда чилгазинда харидори аниқ бошта марҳамат телефон кунтон. номери телефони ман екна ҳай ман бурда нишон медиҳам. барои дастгириҳо якҷон ташаккур бародаро. ҳар рӯза мин лайку подписатсиятон ба ми ашмо ҳичи намбаравад. ман шумо ба хабарҳои хуша нишон медиҳам. шумо мин ашмо як лайк фақат подписатса я дастгири шумо нанамин. пешрави худамо бародаро. 6 қатор бародаро, як 15 бех 20 бех дарахтои калонова вайша земгудва пешина як дар калхозанги анамуна ҳамаш караги 56-60 мекараги. ин ёлош майдош 10 сола 12 сола 2 яшик 3 яшик 5 яшик 6 яшик мекараги ниҳоло. нархаш абадиги мегӯям 20 000 сомон як сола. ҳамин ҳосилаша мегари тамом. ҳосилаша фурахсия ино миннатдор то хушо гӯш кунта ҳамеша мефаҳмитон. барои дастгирӣ якҷон ташаккур як бори дига бародаро. худо нигаҳбон.